созмони озуқа ва кишоварзии созмони милали муттаҳид аз ҳамлаи бузурги малахи Марокаш ба ғаллазори 8 музофоти шимолӣ ва шимолу шарқии Афғонистон ҳушдор додааст. Иттилоъ медиҳад Азертаҷ бо истинод ба сомонаи созмони милали муттаҳид. Малахи Марокаша яке аз зараррасонҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ хатарнок дар саросари ҷаҳон мебошад. ҳамлаи малах имсол метавонад аз 700 000 то 1,2 миллион тонна гандум ё ҳатто чойраки тамоми ҳосилии солонаро аз даст диҳад. ин ба талафоти иқтисодӣ аз 280 то 480 миллион доллар баробар аст. Афғонистон имрӯз бузургтарин буҳрони башардӯстона дар ҷаҳонро аз сар мегузаронад. аз 3/2 ҳиссаи аҳолии ин кишвар 28 миллион нафар имсол ба ёрии таъҷилӣ ниёз дорад. 97% афғонҳо дар сатҳи камбизоатӣ зиндагӣ мекунанд. дар баробари ин созмони милали муттаҳид танҳо 6,4%-ро аз маблағи 4,6 миллиард долларӣ ки имсол барои кӯмак ба афғонҳо дархост шудааст ба даст овардааст.